Assalomu alaykum. Asosiy rasul Vahdat Milliy Peshvoy Muazzam Millat Prezidenti Cumhuriyeti Tojikiston. Мардуми ноҳияи таилдара шуморо дӯст медоранд, эҳтиром менамоянд, сиёсати пешгирифтаи шуморо ҷонибдорӣ менамоянд ва ҳамеша дар паҳлӯи шумо мебошанд. Муҳтарам ҷаноби олӣ, бо камоли эҳтиром хоҳиш менамоям ки тӯҳфаи мардуми ноҳияи таилдаро қабул тӯҳфа на пешвозгирӣ қилиш тӯҳфа. ин тӯҳфаи расм. як ҷо ташаккур. Саломат бошед. аҳсан. ҳамин худои таоло ҳарчи орзуи умеде ки дар дили ниятон аст, дар қалбатон аст, ҳамаро насибатон гардон. Саломат. қабул тӯҳфа қабул. сабабгори хондани ман модари ман аст. падарам намемон, танҳо мемонам. модарам гуфт ки аз сани бачамам кор мекунам, говтам нигоҳ мекунам, авқотам мепазам, пушоктам мешум, ҳамаша мекунам, бачам добите брава бихонад. модар чизи азиз аст. вақте ҳаст падару модар ба қадраш намерасӣ. ҳаст. ман ҳамиқа кардам, бо мегам ҳичи накардам. барои чи? ҳама чи дастамда буд. деки модарма нигоҳ карда натонистам, падарма соз нигоҳ карда натонистам. барои чи? ҳозир меистам кӯдакома мегум, набирома насиҳат мекунам ки шукрона кунед. мара нигоҳ накардем, модаратона нигоҳ кунед, доо бигиред. ногоҳ кунем. ҳамин аст. ҳама мода дахл дорад. калон шидем, падару модарро вай мекунем. пир шид, як рӯз месенди, битонем хабар мегирем, не? дуои неки падару модарро гирифта накун. ман 12 сол падарама дар бистарӣ, дар беморӣ хона нигоҳубин кардам, модарма нигоҳ мекард. калон ҳозир чизе гуфтам, ман ҳаётӣ мегӯям. аз ҳеҷ як чи мекард, таваққуда болои дастахонда мемон, шиками моро сер мекард. бисёр заҳмат кашидан. 7 ятими аз акоҳо додарош мондагӣ тарбия кардан, ба воя расондан, хонадор кардан. дар замони ҷанграфтагӣ меҳнат мекардам, кор мекардам. дар оилаам, дар хоҷагиам кор мекардем то вақти чӣ доштам. бораи ҳамин иззати эҳтироми падару модар бисёр муқаддам. наред ҳаҷ дар дари хонамон чо меред ҳаҷ? ҳар фарде ки дуои неки падару модара гирифта бошад, ҳаҷаш қабул аст. хизмати падару модар. куҷо меред? инами бо мегӯям, 30 соли моам як ҷо қариб расид. ҳеҷ гоҳ дар ҳеҷ ҳолат ҳамина фаромӯш накунед. ҳар ман вақт надорам, ман серкорам. фарде ки модару падару дӯст медорад, соатша меовад, дидорбинӣ мекунад, кӯмак мекунад, дастгирӣ мекунад, табобаташ мекунад, ғамхориш мекунад. мо фаромӯш накунем, модар моро ҳаст карда ба дунё, пайғамбарам модар ба дунё, аз домони поки модар омадааст ба дунё. ба ин қадар мартабаи пайғамбарӣ расидааст, аз осмон начакидааст. кардем тӯҳфаи ман бисёр зебо ва кардааст. қариб асл айдоштам. дасту панҷара бинед, кор мекардам. аз мардам бисёр бай кор кардам. сахт. ҳеҷ чӣ дунё ягон чӣ нагуфтааст.
یگان چیزی نه تنگا و تیلا و نکش یک چیزی فقیرانه وای داشتن صحبت وای میکردن دعا میدادن صحبتی هم خیلی گپ میزدن یک اکادمیک است من مسئلت ها وای میکردن چمی خیلی مادر خوب است سخنی که مادر به فرزند میگوید نه زنت میگوید نه دخترت میگوید نه پیسرت میگوید نه نبیره و عبیره اگه کسی دیگر با فرزند 100 برای مادرت باشد برای او تو کودکی تو فرزند هستی همین که سخنهای میگوید من نشیدم اون سخنهایی که من از مادر شنیدم میگوید برای منم نسبت به پدر و مادر بسیار بسیار اگر پدر و مادر نمیشید ما نبودیم در این دنیا نبودیم سلامت باشید